танфруш ягон хеба масалата мебинем чикоре кардим айчид нагуфтум хато кардам инама баги дастма неки ба порос хаси сагера мегирам қасма ғамзада гуфтам мекарде такрор ма по-любому против шайха. Ассалому алейкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Rap Portal. Боз бо шумо ман Ҷонон ҳастам ва боз барномаи Rap News. Хабарои имрӯзаи мо аз хезе авлод 2020 сар мешавад, яъне ки аз Карлеон. Карлеон як сторис кардан оиди барномае ки 221 суб ровард ки эмирғо тона буҷиқен ки мечикмтона. Ассалому алейкум дӯсто ва тамошобинони нами сторис. Ростига ва миса ҳар як видеора папаратси дидем 221.su натонистам нима бигзарон ба чакода гуфтаниям ки мақсад мо ягон баъдӣ надорем. Чӣ ба дарораи ошиқихониҳои ма гап намезанем, чӣ ба дарораи трекҳои ошиқии ма гап намезанем. Шумо як темаеро мекунед ки ин тема маъно надорад ки ростига мо мақсад ошиқӣ мехонем. Барои чӣ мехонем? Барое ки адис мо мия ҳамин чиза кач ба худо ма словарни запаси ҳамин одам да қоил шидагиён на даже ин ҳамин хефаҳмодан ки ҳам мақсад ки ҳозир ма дасти тира мегирам не ки бо қомат тароз карди қасди ма мегирам. Шонем си дӯсти номардам не душмани мардам дар чиқри боши братка инама баги дастма неки ба порос хаси сагера мегирам қасма. Шнапс дар автобус рэп мехонанд. Ба фикри ман ки ин хела пешравӣ аст. Кампирако, мусафедако ҳам в курсе мешаванд оиди пешравии рэпи тоҷик. Эмибира плакса мегуфтем, ғам зада мегуфтем, ягон арӯз пайдо накард ки история нав бихона мегуфтем, мана марҳамат даҳани нигироя қариб пур кунад. орӯзак дар якҷо қатиралик вохӯрде ва ман гуфтам ту дига ягон тема надорӣ, фақат мегарди осмон ба осмон ва траиқа прикол кардесам тамошо намекунӣ ки гаш гуфт ма ай приколоит хафа намешавам на самом деле ма дар бораи осмон ба осмон мехонам ва ба фикри ман ки гапои ман ба ӯ таъсир кард ва номи трек шуд чӣ мондак? Нет, ничотата с осмоном. Ай фасонода фасоном. Фантазия тарафи шумо ба аниқ нест. Чӣ хеле ки дидестем барон кӯмак расондестам ба ниёзмандон ки гуфтан сабр кунед ба ҳама кӯмаки мо мерасад. Лекин бародаро як 5-6 кас дигара номша навиштем бо навиштесем одамое ки бигем ҳақиқатан да нужда дорам ва баъзе одамо хафа шидесан. Илтимос бародаро биен хафа нашен и ҷои хафагарӣ на. Чӯто ман нафаҳмидам. Чем больше шкаф, тем громче он падает? Чи бало? Чё-то Фавик айруи миллионы даиджа, а ты там в больнице, бигустатор тинджими? Чхели ки да у барнома гуфта будем, Фавик да бигустатор вызов дод ки бой быкнан. Чива бигустатор да больница? Что я не поняла. агар ман мурдам раун чодами хуб ёд кунем. Ягона да прогулка. Так можно это связать. Мастер Азия Урузако як треки наоброварда будан бо номи прогулка, яъне сайру гашт. Анакнун бо имрӯза худаш бояд як треки дигар бурад ки ба гуфти Марио ягона кимчи короче. Вақти телефони ту да бест кудокой думбадум пури смс. Бум. Як треки бомбача барои ғамзадаҳо. Раветон аз ҳозира худаш як пачка салфетка гирифта треки Навик ва кира? Треки Навик ва Йогина гӯш кунед. чӣ коре кардим айчид нагуфтум хато кардам мегуфтӣ ки ҷои мерам бирам мегуфтум хато кардам. Шонем си бисёр гапои зур гуфтанд ба ӯ холашкае ки бо барон сару кор доштанд. Ба фикри ман ки худатон хит кардетон ки холаҷон шукр кунед, аз ҳамин будагишам шукр кунед. Ба фикри ман ки агар барон намешуд ҳеҷ кас ба шумо ёрдам намедод. Ма вообще рости гап ин ситуация в шоке чё там происходит дальше ва у холашка дальше чӣ гуфтастан. Не ки
Ма по-любому против шайха. Ягон новости дига интерес нест? Аҳмият додӣ гӯш кидан хали ё ғарибӣ мехонанд, ё дар бораи бемории хитоӣ мехонанд, ё ин ки дар бораи ошиқӣ. Ё ғарибӣ, ё бемории хитоӣ, ё ин ки ошиқӣ. Як, ду, се. Рейкл як трек дар бораи ғарибӣ хонден. Илтимос камтарак фантазиятона кор кунатон, як акалан бигирен ай шеърои рӯдакия, ягон кас бигирен, ҳамвор адаминус бимонен чонибуд акалан интересно шавад. Рэпи тоҷикӣ мезанед дар Google ба фикр фақат ғарибии ошиқӣ, ғарибии ошиқӣ, ғарибии ошиқӣ мазуру тигандаи ты бой наметӣ ин хали гап чап. Неки в основном ғарибии ошиқӣ остановитесь. Как всегда стили художда вафодор, шнапс, як треки нав бровардан. Срочно гуш кунед. Да о чем, пацан? Почти у всех вопросы. Закрывает рот многим только бабосы. Танфруш, Акон МС. Нет, просто номер трек шамхали. Рэперою ки ма дар даруни барнома дар бораи шумо гап мезанам, это не значит то, что ма против шумо ягон чи дорум. Ма мумкин шуморо вообще за одам дар ҳаётум ҳисоб намекунам. Бо шумо мехезен номерои маро мековен, бо шумо мехезен ки вай мекунем, претензия мекунем ки чи ба ҷонон дар бораи ма хали гап зад. Даҳани хидмат любой хе гап мезанам. Якумш. Дуюмш ки барои ма значит шумо ягон кас нестен ки ма шуморо иққадар прикол мекунам. Например, как эмигрант. А Шурик МС это именно тебе. Шурик МС чанд рӯза номерои маро кофтастай ва мада дар Инстаграм навистай ки типа ҷонон меган ту маро прикол кардай, ту маро чӣ гуфтай, мехоҳам ай даҳани худат бифаҳмам. Ана бифаҳм ай даҳани худам ки оли ти раҳмат бугу ман номи туро дар барнома гирифтам, не то что приколот кардам. Ҳеҷ ко накардем. Помниш я гуфтам ки ҳамон одама номашо намегирем, сов биё дуросттар кунем амро. Ман барномаро кофтасам, ҳеҷ не ки биё наёвум. Миёвӣ вақте ки претензията основа немахали таб тайёр мекунӣ, як коғазак да биёр бинавис, короче ба ҳаминҷаро пешниҳод ки ягон хаба масъалата мебинем. Тамом хайру хуш мекунем. Асалчаҳо, мехоҳед 20 сомон кор кунед? Ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва пурсед чӣ тавр. Ман шуморо дӯст, чӣ хеле ки бошад набошад. Ҳаматон худтона эҳтиёт кунед то барномаҳои дигар ва ҳатман лайк бимонед ки ман дар шамхали гнат кунам.